дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обии шаҳри Душанбе чорабинии навбатии Федератсияи байналмилалии бокс таҳти унвони шоми қаҳрамонҳои IBA ба хотири рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. дар ин мусобиқа 10 муҳориба баргузор шуда, дар 6 то 8 мужданҳои мо майдондорӣ намуданд. бояд гуфт ки барои тамошои ин чорабинӣ теъдоди зиёди мухлисон ва алоқамандони риштаи бокс ҳузур доштанд. ташриф оварда ҳамзамон мужданҳои кишвари моро дастгирӣ намуданд. дар мусобиқаи шоми қаҳрамонҳои IBA ки бо дастгирии Федератсияи байналмилалии бокс роҳандозӣ гардид, як зумра меҳмонони фахрӣ аз ҷумла раиси Федератсияи байналмилалии бокс Умар Кремлёв ва собиқ қаҳрамони ҷаҳон дар ташкилоти IBF муждани тоҷик Шавқат Раҳимов ҳузур доштанд. маврид ба ёдоварист ки бори сеюм аст ки дар кишвари мо мусобиқаи шоми бокс роҳандозӣ мешавад ки Федератсияи байналмилалии бокс дар ҳамбастагӣ бо Федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин гуна як чорабинии тантанавиро роҳандозӣ менамояд. аввалин шуда аз миёни мужданҳои кишвари мо ба муҳорибаҳои шоми бокс Шаҳбоз Негматуллоев болои ринг баромад. рақиби Негматуллоев муждани рус Карен Аветсян маҳсуб мешуд. муждани тоҷик Шаҳбоз Негматуллоев дар нахустин ҳунарнамоии бокси касбии худ тавонист бар ҳарифаш дастболо бигардад. Шаҳбоз Негматуллоев бо вуҷуди он ки аввалин маротиба дар бокси ҳирфаӣ ҳунарнамоӣ кард, вале тавонист ки дар раунди аввал бар Карен Аветсян ғалаба ба даст биёрад. имрӯз якум боям буд дар профессионал ринг ба дебют. хай ба фикрам бой нағз гузашт. якум раунд тамом шуд. ба наздикиҳо бо бой мешад. далши мерем. намояндаи дигари Тоҷикистон муждани маъруф чемпиони Осиё байни ҷавонон ва ҳамзамон дорандаи нишони тиллои 19-умин бозиҳои осиёӣ Давлат Болтаев бо намояндаи Ӯзбекистон Муҳиддин Раҷапаев рақобат намуд. муждани тоҷик дар раунди дуюм тавонист ки бо нокаути техникӣ пирӯзӣ ба даст биёрад. ёдовар мешавем ки Давлат Болтаев пас аз ба даст овардани нишони тиллои бозиҳои осиёӣ ҳамзамон роҳхати бозиҳои олимпии Париж 2024-ро низ ба даст овардааст. Мы вышли на бой в коротком уведомлении. Был хороший соперник, но получилось, как бой получился. Тренер поставил задачу, я его выполнил, и просто идем дальше. Болельщики, таджикские болельщики, это один из лучших болельщиков, один из таких позитивных, который нас радует, нас мотивирует, мы для них деремся, чтобы каждый таджикистанец гордился нами, что он таджик. Мы любим свою родину, своих болельщиков, своего лидера. Так что президенту Республики Таджикистан огромное спасибо. А также мэру города, недавно они нам вручили подарки, квартиры. Это большая мотивация была для нас. Огромное спасибо. А также все не было бы, если Федерация бокса так не поддерживала такие грандиозные турниры делает на мировом уровне. До этого в Таджикистане такие турниры не проводились. И вот видите, столько как болельщики накапливаются, радуются. Это и для народа мотивация, чтобы молодежь занималась спортом. дар шоми бокс ҳамзамон яке аз мужданҳои тоҷиктабор ки феълан аз номи Федератсияи Русия ҳунарнамоӣ дорад ба рақибаш пирӯз шуд ки он Шаҳбоз Шукуров буд. Шаҳбоз Шукуров дар рақобат бар муқобили намояндаи Ӯзбекистон Тоҷибоев Шамшедбек ғалаба ба даст овард. дар ин рақобати мушкил доварон пирӯзиро ба Шаҳбоз маҳсуб донистанд. Хочу поблагодарить всю таджикскую публику за вашу поддержку, за вашу любовь, за то, что поддерживаете нас, спортсменов. Спасибо вам огромное за такую поддержку. Что касается по поводу боя, все прошло отлично, мы готовились. Соперник у меня непростой, не битый. 2 боя, 2 победы у него, очень молодой, крепкий спортсмен. Мы до него готовились, долгий сбор прошли. Показал, наверное, не самый лучший свой бокс. Я впервые дрался за границей. Но все получилось, хвала Всевышнему, мы выиграли. Самое главное – это победа. Мы дальше будем радовать вас с такими яркими, красивыми боями. Спасибо вам огромное.
набарди дигари шоми бокс дар душанбе миёни Акмал Убайдов аз Тоҷикистон ва Тимур Кушаков аз Узбекистон маҳсуб мешуд. Акмал Убайдов дар ин қувозмоӣ тавассути нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. ҳамзамон дар шоми бокс рақобатҳо миёни намояндагони дигар кишварҳо низ бисёр ҳам ҷолибу диданӣ сурат гирифт. ҳамзамон мужзани ҷавони тоҷик Муродзода Абубакр дар рақобати аввалини худ дар бокси каспӣ аз намояндаи Арманистон варзишгари таҷрибадор Давид Азазян мағлуб гардид ва ҳамин гуна Давид Азазян дар ин қувозмоӣ тавонист ки бар Абубакр Муродзода пирӯзӣ ба даст биёрад. Бояд бигӯем ки Абубакр Муродзода дар шоми бокс ягона мужзани тоҷик буд ки аз рақибаш шикаст хӯрд. рақобати асосӣ ва бисёр ҳам муҳим дар шоми бокс ин қувозмоӣ Баҳодур Усмонов маҳсуб мешуд. Баҳодур Усмонов дар ин қувозмоӣ бо рақиби бисёр ҳам таҷрибадори тайландии худ Манат Сапатип барои ба даст овардани камарбанди WBO World Youth рақобат намуд. бояд бигӯем ки Манат Сапатип дар корномаи варзишии худ 11 муҳориба анҷом дода дар 10 то 8 пирӯзӣ ба даст оварда буд. ҳамакнун талош кард то бар муқобили Баҳодур Усмонов низ ҳунарнамоии ҷолиб нишон бидиҳад. Баҳодур Усмонов давоми 2-3 соли охир аст ки дар бокси касбӣ низ ҳунарнамоӣ мекунад. дар ин фурсату фосила боре ҳам ба нокомӣ дучор нагардидааст. қувозмоҳии Баҳодур Усмонов ва Манат Сапатип 3 раунд идома кард. дар ниҳоят дар раунди сеюм варзишгари тоҷик бо зарбаи ҳадафраси худ рақибашро ба замин шинонид ки довар ин рақобатро манъ карду нокаути техникӣ эълон намуд. пас аз ин ғалаба Баҳодур Усмонов барандаи камарбанди WBO World Youth гардид ки ҳамакнун дар идомаи фаъолияти варзишии худ мебояд ки ин камарбандро ҳимоя намояд. Баҳодур пас аз ин рақобат шоми бокс дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба анҷом расид. ба назари таҳлилгарон ин охири кор набуда, Федератсияи байналмилалии бокс дар ҳамбастагӣ бо Федератсияи бокси Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки пайваста чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро дар Тоҷикистон доир намоянд ки он метавонад ба рушди варзиш ба хусус бокс дар Тоҷикистон заминаи бузург бигузорад. тӯли чанд сол ҳам хеле меҳнат мекардам ки кӯшиш мекардам ки барои титул барои камарбанд ман дар пеши ҳамватанони азизи худам бокс кунам. ҳамаш почти чизом ҳавасом шидеста уже ина дар пеши ҳамватанони чӣ кардам барои пояс ҷанг кардам ҳафтум боксима ки ба ҳама гӯё ки пояс ай ҳама Тоҷикистонай. чихел ки ман буромадам, ман рости гап дар развивалка вақти разминка доштам, ман неуверенный будам. Вақти буромадам одаморо дидам чихел маро дастгирӣ карданд, я хиёл кардам ки ман замира якум раунда уже мезанам. Ман хеле боварӣ надоштам ки хеле бокс мекунам. Аз ҳисоби ки бачаҳо ҳама маро дастгирӣ карданд, балет карданд.